ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва боғ. Мо имрӯз шурӯъ кардем ба якум чинаки тарбуз. Хостем бо акаи Искандар якҷоя чинем, аммо он кас берун аз кишвар ҳастанд. Тарбузакҳои мо пухта расид. Барои чӣ мо дар дасти мо теша барои он ки мо нишон диҳем дар кадом ҷойҳо, дар чӣ хел ҷойҳо мо ин тарбузакҳоро шинондем. Дар наворҳои пешина мо гуфта будем, мо заминро чуқур карда, сангро канда чуқур карда, бо хоку пору омехта карда, дар мобайни ҳамон хоку пору тарбузро шинонда будем. Мана ин замини мо замин аст. Мана санг. Видосед санг. Якса инҷа не, мана. Ҳама ҷои инҷоҳо санг. ҷои хоки кам, слишкам кам. Ҳамчунин дар ҳамон ҷо, ҳама ҷои мана. Набинед, ҳамхел ҷар карда, ҳамин ҷои кандему, хока шинондем, тарбуза шинондем. Палакҳои мо 5 метрам рафтагоҳош ҳаст. Мана дар ин ҷоҳо мева дорад. Ин ногоша мо қайчигар аге гуфта будем, то 5 метр рафта бошад, мо қайчӣ мекунем ки қуввати палак дар кунда равад. Барои мо ҳамеша ногоша қайчигар аге. Дар ин ҷоҳоям тарбуз ҳаст. Мана тарбуз. Мана мо ки иноя чиндана сар кардем, ино бо қувват гирифтан мегирад. Шукронаи худо наст, лекин як гап ки соли гузашта мо тухмиро дигар шинонда будем, имсол сал тухмаҳомо дигар хел шуд, тухми аз тухми фарқ мекунад. Мана ҳамин тарбузакҳои мо мана дар ҳамин ҳолат омада расид. Ин дуюм мева, инаш якумаш. Мана ҳамин якум мечинем, мебарем, як тарозу бармекашем. Мебинед шумо худо хоҳад. Биёр ман ба. Ина гиза бапачим. Гизда биё. Эҳтиёт шав, зер накун палакоя. Нақс. Аз мехиёлама? Асека. Канда гидам. худо ба шукр палакҳо ҳамеш нағз. Беҳтарин. Лекин ин санга. Ина бинед, кӯҳоя бинед. Тарози дагон. ин санга бинед, мана. Истатин? Исто. Так. 24900. Инамед қариб ки тарозу намекунчатин. Тарозу 300 килоги. Худо ба шукр. Лекин соли гузашта тарбузои O'zbekiston буд тухм. Хай, ин солам ганда не. 24900 ин ҷудо беҳтарин чиз. Санга. Ҳамин рӯи санг ба мо ҳамин тарбузое кардем. 24900 кардан дар рӯи санг ин ҷудо мушкил аст. Хай, худо додааст ҳаминаша. Шукронаи худо. ҳамеш нағз. Манин то болои худо хоҳад имрӯз мечинем. Якум чинаки мо. як бинем канин чӣ кор кара кун. Худо хоҳад нағз мешавад. بیار کنه کرده اینا کشیم نه یک نشون تیم حساب یو بسم الله کرده بیارم بعض بینم روی سنگ بکک رست نقص این خیلی راست کن ما اینا دور مامت
دست نوردیم نه تکش با